дар рӯзи охири чемпионати Осиё ба ҷудо миёни ҷавонон ки дар шаҳри Тошканд баргузор гардид, 9 ҷудокори тоҷик ба рӯи татами баромаданд. дар вазни то 81 кг кишвари моро 4 варзишгар муаррифӣ намуд. Муҳаммад Иқбол Тошев, Суннатулло Лоиқов, Кароматулло Мирзоев ва Музаммир Каримзода барои ба даст овардани нишонҳои ифтихории ин вазн талош намуданд. Суннатулло Лоиқов ки дар даври аввал озод буд, рақобатҳоро дар даври дуюм шурӯъ намуд. дар ин давр рақиби ҷудокори тоҷик Темирбек Ҷураев аз Ӯзбекистон гардид. Суннатулло ибтидо дар рафти рақобат як вазари кор кард, вале чанд лаҳза пас ҷудокори мизбон низ ба касб намудани як вазари даст ёфт. то интиҳои рақобат Суннатулло бо як партофти бениҳоят зебо ҳарифро ба тахтапӯш афтонда ғалабаи комилро ба даст овард. дар марҳилаи якчорниҳоӣ Суннатулло бо ҷудокори қазоқ Нурҷан Бисенов даст ба гиребон шуд. ҷудокори қазоқистонӣ бо ба даст овардани имтиёзи иппон ғолиби ин сабқат гардид ва Суннатулло бошад барои ба даст овардани медали биринҷӣ дар даври тасаллобахш бо Арсений Кладнов аз Қирғизистон вориди татамӣ шуда, мутаассифона аз ҳарифаш бо бартарии зиёд мувоҷиҳи шикаст гардид ва аз ба даст овардани нишонҳои ифтихории мусобиқа бенасиб шуд. Муҳаммад Иқбол Тошев дар ҳамин вазн дар даври нахуст ҳарифи узбекаш Раҷабов Оғабекро бо ба даст овардани як вазаре шикаст дод. дар даври дуюм Муҳаммад Иқбол аз мизбони мусобиқа Шаҳзод Хоҷа Шарипов шикаст хӯрд. ҷудокори узбек ибтидо як вазаре ба даст овард, баъдан Муҳаммад Иқболро дар ҳолати осаи комӣ нигоҳ дошта, ғалабаи комилро моли худ намуд. Кароматулло Мирзоев дар ҳамин вазн дар рақобати аввали худ шикаст хӯрд. дар вазни то 90 кг Муҳсин Маллаев ва Сомонӣ Кишваров муаррифгари кишвари мо буданд. Муҳсин ва Сомонӣ дар ҳамон даври нахустин аз варзишгарони узбек дучори шикаст шуда, аз идомаи рақобатҳо бенасиб монданд. Мансур Раҳмон ва Эмомризо Анварзода дар вазни то 100 кг дар ин чемпионат иштирок намуда муаррифгари кишвари мо буданд. Мансур рақобаташро якбора аз даври якчорниҳоӣ бо намояндаи Ӯзбекистон Нӯмонҷон Раҷабов оғоз намуд. Нӯмон Раҷабов бо як вазари Мансурро шикаст дод, вале бо ҳамин ҳунарнамоӣ Мансур Раҳмон хотима наёфт. дар даври тасаллобахш Мансур бо Бекҷан Кадирбеков аз Қирғизистон нерӯсанҷӣ намуд. намояндаи Қирғизистон фақат аз зидди ҳамлаҳо истифода намуда имтиёз ба даст меовард. ибтидо бо як зидди ҳамла вазаре кор кард, баъдан боз аз ҳамин усул истифода намуда ғалабаи комилро моли худ кард. Эмомризо Анварзода низ дар ҳамин вазн дар марҳилаи якчорниҳоӣ ҳунарнамояшро шурӯъ намуд. Муҳаммад Қодир Мансуров аз Ӯзбекистон рақиби Эмомризо дар ин давр гардид. нерӯсанҷии ин ду ҷудокор хеле тӯлонӣ шуд ва ғолиб дар Голденско муайян гардид. Муҳаммад Қодир Мансуров имтиёзи тиллоиро ба даст оварда ба марҳилаи дигар роҳ ёфт. Эмомризои мо боз имкон дошт ки дар марҳилаи тасаллобахш пирӯз гардида барои медали биринҷӣ рақобат кунад, вале Эмомризо Анварзода аз Акбар Комилови ӯзбекистонӣ шикаст хӯрда, аз ба даст овардани нишонҳои ифтихорӣ бенасиб гардид. дар вазни изофаи 100 кг ягона иштирокчӣ аз кишвари мо Иброҳим Элмуродов буд. Иброҳимҷон Элмуродов дар рақобати нахустини худ бо Аббос Раҳмонов аз Ӯзбекистон нерӯсанҷид. Иброҳим ибтидо бо як партов вазаре кор кард ва Аббос Раҳмоновро дар ҳолати осаи комӣ нигоҳ дошта ба даври якчорниҳоиро хат гирифт. дар даври якчорниҳоӣ низ ҳарифи Иброҳим намояндаи Ӯзбекистон Ҷалолиддин Бобоҷонов шуд ва Иброҳим бо ба даст овардани ду имтиёзи вазари роҳашро ба марҳилаи дигар ҳамвор сохт. дар марҳилаи нимниҳоӣ Иброҳимҷон Элмуродовро мебоист ки боз ҷудокори мизбон Қаҳрамон Раҳмоновро аз роҳ бигирад ва Иброҳим ҳамин корро низ кард. чанд сония мондан то ба хотимаи нерӯсанҷӣ ин ҷудокори бо маҳорати тоҷик тавонист як вазаре кор кунад ва ҳамин тавр рохати марҳилаи финалиро ба даст орад. яке аз ҷудокорони бо маҳорати узбек Ислом Равшанқулов ҳарифи Иброҳим дар финал гардид. қайд бояд намуд ки Исломбек дар рейтинги ҷаҳонӣ миёни ҷавонон дар вазни изофаи 100 кг дар зинаи сеюм мавқеъ дорад. ҳамин тавр дар дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ Исломбек бо усули хафа кардан Иброҳимро шикаст дода медали тиллоро соҳиб шуд. ду медали биринҷии ин вазнро намояндагони Ӯзбекистон соҳиб шуданд. қайд бояд намуд ки ҷудокорони ҷавони тоҷик дар ин чемпионат ду медали биринҷӣ ва як медали нуқраро соҳиб гаштанд.